бозам дуруд шунавандаи азиз, бинандаҳои бисёр азиз ва арҷуманд Субҳон Ҷалилов ҳастам ва лоиҳаи нави фурсати донистан ва ёдрас мешавам ки 16 июн рӯзи ҷаҳонии интиқоли маблағҳои оилавӣ аст ва хуб рӯзест ки фикр мекунам ба ҳар як оила хонахо дахл дорад ва аз оилаҳои мо як нафар ё якчанд нафар дар муҳоҷират ҳастанд дар кишварҳои дигар ва онҳо албатта маблағҳоро ба хона мефиристанд ва умедвор ҳастам ки мо имрӯз метавонем ки бо Сафро Исаева яъне ки муаллимаи бисёр азиз, эксперт ё коршинос оид ба масъалаҳои саводнокии молиявӣ дар ҳамин маврид суҳбат кунем ва як чанд саволеро ҳам пешниҳод кунем ки воқеан ҳам ҷавоб ба онҳо метавонад як дастури бисёр хубе барои шумо шунавандаҳои азиз ва бинандаҳои азиз бошад. Салому алайкум, хуб бошед муаллима. То кадом андоза ки назари шумо ба маблағҳое ки масалан мардум мефиристанд, биёд аз ҳамин шурӯъ кунем ки то кадом андоза онҳо метавонанд ки барои рушди як оила, барои рушди як кишвар нақш дошта бошанд ва то кадом андоза онҳо муҳиманд? бисёр саволи хуб. ба фикри ман на фақат барои оила ва кишвар, умуман ноҳияе ки масалан ҳамҷо муҳоҷирони меҳнатӣ оилаҳошон кор мекунанд, оилаи худашон, масалан ҳамсояҳошон, дигар деҳа, балки ба тамоми ҷумҳурӣ бисёр аҳамияти калон дорад. Мана мисол мегирем аз таҷрибаи Хитой агар сар кунем, онҳо солҳои 60 бисёр буҳрони иқтисодии шадид ба дучор шуданд ва яке аз роҳҳое ки аз ҳамин буҳрон бароварда шуд, барои онҳо ёрдам шуд, ин ҳамаи муҳоҷирати меҳнатӣ буд. Яъне роҳбарияти давлат ба ҳама мардум иҷозат дод ки корхонаҳои калони бузурга ба дасти худ гирифта, яъне хусусӣ кардони мумкин набуд ва дигар соҳаҳои ҳамаша ба дасти мардум додагӣ ки чи ҳамин ҳунар дошта бошад фаъолият мекунанд, дигаро ки ҷо ки бошад марҳамат, хусусан мардҳо мераванд равон тамоми ҷаҳон ба кор кунанд, маблағ кор кунанд ва ба оилаи худашон, ба деҳаи худашон ҳатман бояд он маблағ равон карда дастгирӣ кунанд. аз амин оғоз мешавад. Баъд аввалин маблағгузорон аз байни ҳамин хориҷиҳои хитоиҳо пайдо мешаванд ва онҳо аввалин маблағгузории калона барои давлати худ амно оғоз кардагӣ, яъне яке замима мешавад ан ҳамин маблағҳои муҳоҷирони меҳнатӣ. Ин ҳамхел не ки фақат барои оила, барои худ, барои давлат ин бисёр мусоида аст. Лекин афсус ки имрӯз на ҳама вақт мақсади давлат ва мақсади оила чӣ мегӯяд совпадает, мувофиқ меоянд. Яъне мақсади оилавӣ шахсӣ ҳамин ки фақат ба оилая фикр мекунад. ҳамин пул ман ба биёду, ман бояд ҳамон чиза барои манфиати оила истифода барам. ва дар ин ҷо албатта ман дар бораи саводи молиявӣ мо гап зинем, агар инҷа асосан фикронии ҳамин шахсе ки маблаға дуруст истифода мебарад, идора карда метавонад. Фикронияш фарқи тамоман дигар дорад аз шахсе ки ҳамин пула идора карда наметавонад ва чӣ қадаре ки меҳнат кунад даромадаш зиёд мешавад, лекин фоида ва натиҷааш нест, ҳамин фақат фикрония. ҳамон ман мехостам ки имрӯз бисёртар дар бораи ҳамин фикрония, ҳамин фарқияти фикронии соҳибкорӣ агар ҳам хел гӯем ва шахси оддие ки масалан то охири умра кор мекунад, лекин ҳеҷ баракати меҳнати худаша ва чӣ мегӯяд ҳамон маблағҳое ки ҳамон фарзандошон оилаҳо, яхел оилаҳо пурра фарзандошон коди рафтаги Россия барои падару модару додарошон ёрдам метиҳанд, хоҳарошон, лекин ҳамон маблаға дуруст истифода бурдан, яке рафтори молиявишон нодуруст. Муаллима ҷон, бубинед чанд вақт дар кор аст барои он ки андешаи мардум дигар шавад ва таври шумо гуфтен фикрҳои молиявиашон зиёдтар шавад, маърифати молиявиашон зиёдтар шавад. Барои ин ба назари шумо чанд вақт дар кор аст? Мана ҳозир агар баъди ҳамин барнома ақидаи шумо дигар шавад, агар мана ҳамагӣ якчанд дақиқа тамом. Ягона шумо муносибати худатона дигар мекунед. Тамом. Ба ҳамон ба нигоҳ кара аз ин вобаста рафтори молиявитон дигар мешавад, яъне истифода бурдани пул ва чӣ хеле мо мегӯем сарфакорона маблағҳои муҳоҷирони меҳнатӣ истифода бурданаша уже дигар мешавад. Бубинед аксарияти онҳое ки интиқоли маблағҳоро мераванд мегиранд аз банкҳо, рост бозор мераванд.
табист ки ҳамин тавр аст. Ва хуб биёед шумо ягон роҳи дигар барои шунавандаҳои мо, барои занҳои муҳоҷирон нишон диҳед, ки масалан маблағе аз бонк гирифтааст шавҳараш, чӣ кор бояд кунад? Қадам ба қадам биёед гӯем, ки чӣ кор бояд кунад? аку назариявӣ гӯм иқадар нофаҳмо мешавад. Ман мисол мебарам. Як деҳаи дурдаст, аку аз дар натиҷаи корам бо як зане вохӯрдам ман. Зани деҳот 4 фарзандаш дар Россия кор мекунад. Зиёда аз 15 сол шудааст. Анамин ҳодиса 7 сол пеш шудагӣ буд. Яъне шумо ҳозир муқоиса кунед, ҳозира замон кунед, мефаҳмед барои чӣ. Баъд ҳамин хеле вохӯрдем, ҳаминам крас масъалаи саводнокии молиявӣ буд, қатиш суҳбат кардам. ӯ ҳамин дар як маркази ноҳияи дурдаст як ошхонача кушодагӣ бисёр хурд ҳамҷо кор мекунад. Набошад синду солаш нафақахӯр аллакай то ҳоле кор мекунад. Фарзандош дар Россия. Баъд ман аз пурсиш фаҳмидам, ки фарзандош дар Россия кор мекунанд, ба модараш пул мефиристонанд. ҳар як пули фиристондагишон алоҳида ҷамъ мекард вай зан ва 7 сол пеш мошина харида ба аренда медоданд дар шаҳри Душанбе. тасаввур кунед, ноҳияи дурдаст зиндагонӣ мекунанд. Вай зан ҳамҷа шавҳар надорад, мӯйсафедаш хай барвақт гузаштагӣ. Фарзандош яъне ҳамин хел зани оддӣ, ягон дарси тренинги саводнокии молиявӣ гузарондагӣ не. Баъд ҳамин хели 4 та мошин мегиранд Душанбеда. Даромаде ки аз мошин мегиранд Душанбеда як ошхонача мекушонд. баъд духтараша оварда ҳамон ошхона ба аку худаш бисёр ки ошпази вай хуб будагӣ вақташ ба коргари давлатӣ ме ки ҷо будагӣ ягон кори оддӣ, лекин ҳамин ошпазия нағз мебинад. Духтараш ба ҳамин кас гузаштагӣ мана бинед, яъне чӣ тавр бизнеса интихоб карданд. Яъне мана аз ҳамин оила аллакай 7 сол пеш ина бинед ҳама тарафа омода ҳастанд ки баъд вай гуфт ки ман наметавонам ки фарзандом як умриам хел Россия гардад ва ё бояд амҷа биён, мана ҳар якташ бояд маблағ дошта бошад, фарзандоша оиладор шаванд ва фарзандоша мана ба вой расонанд. Манам яке аз мисолҳо. Бисёр хуб. Хуб бубинед, баъзеҳо ҳастанд ки муаллима мегӯянд ки маблағҳое ки мефиристанд қадар маблағи зиёд нестанд, бо ягон тиҷорат ҳам карда намешавад, ира ҷамъ ҳам карда намешавад. Хуб анамин гурӯҳи мардум дар куҷо хато мекунанд ва оё мешавад ки ҳамон маблағҳое ки фиристоданд, албатта кам аст, онро ҷамъ кард, бо онҳо тиҷорат кард, гардиш дод, чӣ хел? Албатта мешавад. Яъне ина бинед, яъне фикрронии ҳамин зан фикрронии соҳибкорӣ мегӯем. Яъне анаму маблағҳое ки ҳозир фарзандош кор кара мебарад, вай боз як корба ҳамаша хароҷот кара, бо даромад мегирад, даромади илова. Даромади гирифтагиша барои вай хурди хӯрок ё пӯшокаи оила хароҷот намекунад. Аз вайам боз ягон идеяи соҳибкорӣ мебирояд. ҳамин хел кара мисол гирем, агар оила маблағи кам дошта бошад, пули ҳамин майдаям агар идора кардан натавонад, вай чӣ қадар пулаш зиёд шавад, вай фисорро наметавонад. Яъне қоидаи идора кардани маблағ дар чист? Асосан секрет дар хароҷот аст. идора кардани хароҷот ва ба кадом самт хароҷот мекунӣ маблаға. Лекин агар масалан любой оилаи гирӣ гӯед ки ҳамин шумо метавонед маблағотон куҷо мерад, хай ҳамин ҳама чида мерад, ҳар рӯз ҳамин як чи дар кор. Аниқ гуфта метавонед? Наметавонанд. Ягон оила гуфта наметавонад ки мисол барои хурди хӯрок чӣ қадар хароҷот мешавад, барои либос чӣ қадар, барои мактаб, барои дигар ва ҳоказо гуфта наметавонанд. Баъд мегӯем ки соли дигар масалан фарзандотон калон шуда истодааст, ино шояд ба университет ё ҷо дохил мешаванд, маблағ доред? Не, мо ҳамин намерасад ва ё аллакай пагоҳа фикр намекунанд. Яъне фақат ҳамин истеъмол, пули ёфтагӣ истеъмол, ҳамин 1000 сомон бошад истеъмол. Агар вай 1000 сом ақалла 10 сомон пасандоз кардан натавонад барои анамин оянда, албатта вай пагоҳ 1 миллион доштагӣ бошадам идора карда наметавонад. Яъне хароҷоти бебозгашт, ҳама хароҷот барои истеъмол. хуб муаллим азиз, дар мавриди истифода аз хизматрасониҳои бонкӣ чӣ мегӯед? Масалан баъзеҳо фикр мекунанд ки бонк ҳоло қадар боэътимод нест ва як андоза боварии мардум аз бонкҳо ҳам коста шуда. Хуб вале баъзеҳо фикр мекунанд ки ҳатман бояд пасандозҳоро дар бонк гузошт. назари шумо чӣ аст? оё метавонад ин вариант ҳам боиси рушди оилаҳо ва пешрафт бошад? Албатта.
яке аз самтҳои маблағҳое ки ман ё шумо пасандоз кара хароҷот накардани бошед чунин мақсад дошта бошед ҳамин бонк ба мегузоред ҳаст муҳлатнок чунин ва ё пасандозҳои муҳлатнок бисёр хуб аст ки ҳамин даст нарасед ҳамн маблағ ва ҳаракат кунед ки одат кунед ҳамин одат шавад ҳамин чизе ки пасандоз кардед ва як хароҷот накунед барои ҳамин албатта бонкҳо бисёр хуб ҳастанд ва он буҳроне ки мо дучор шуда будем ва масалан ҳар сол ё ки ҳар 5 сол намешавад куха ва як 6 сол ба 70 сол ба як бор ин хеле буҳрон буд ва ҳозира бонкҳо бисёр пешниҳодҳои хуб медиҳанд барои анамин доштани ва чӣ мегӯяд нерасходовать хароҷот накардани ҳамон пасандозе ки масалан аз худам боварӣ надоштагӣ бошам ман ҳамон бонк ба медиҳам албатта бояд истифода барам инам варианти хуб аст хуб кадом банди хароҷотро махсусан дар деҳот оилаҳои муҳоҷирони меҳнатӣ метавонанд ки ихтисор кунанд бубинед баъзе чизҳои мехарем масалан смартфон ё ташкилӣ мекунанд баъзан аз русия меоянд бо маблағҳо зиёфат меороянд масалан хуб ва боз чанд банди дигаре ҳаст ки мешаванд онро ихтисор кард ба назари шумо кадом бандҳо ки хароҷоти зиёдатиянд бояд ихтисор шаванд аз аку таҷрибаи худам он чизе ки ман аллакай мушоҳида кардам ман дида истодаам ки бисёр оилаҳо дар деҳот ҳаракат мекунанд ҳамчун шаҳриҳо хонаҳои калон созанд якчанд ҳуҷра дошта бошад айнан ҳамин чӣ мегӯяд копияи нусхаи хонаҳои шаҳрӣ баъд бо як оилаам хеле вохӯрдем суҳбат кардем баъд ман пурсидам ки хай писаротон ҳамон россияда кор мекунанд чанд сол шуд хай мана 15 сол шуд кор мекунанд 4 писар ман инҷа замин гирифтем томарқа сохтем як писар ба инҷа замин гирифтем томарқа сохтем дигар он писарҳо ку маблағ мефирсонанд яно ҳамин хонасозӣ ман инҷа ман ҳамин сеюм писар ба баъд ман гуфтам чӣ хеле ҳозир оилашам рафтагӣ ҳоли писарашам рафтанӣ оё ҳамин боварӣ ҳаст мешто фарзандотон умуман баргашта мебиён ва ҳамин хонаҳо ба зиндагонӣ мекаранд агар мисол шаҳри калон бошад душанбе шумо хонае сохтед ва иҷора според агар он вақт ба ҳар ҳол барои таъмир дастгирии ҳамон хона камтар маблағ лекин ҳамин қадар маблаға бефоида масалан ба ҳамин чиз хароҷот карагӣ масалан ин тамоман ногуворо ҳаст правильно да бале бухенам хуб баъзан вақт оли мушоҳида мекунем ки худи муҳоҷирони меҳнатиам ки онҷо бисёр бо азоб маблағҳоро пайдо мекунанд чун дониши молиявии сатҳи кофӣ ки надоранд истифодаи онро намедонанд ва баъзан мефаҳмем ки оно пулҳоро барои кадом як бузиҳо сарф мекунанд масалан дар интернет хуб то кадом андоза доштани маърифати молиявӣ барои худи бачаҳое ки дар муҳоҷират ҳастанд муҳим аст ва оно ҳамин саводу ҳамин донишҳоро аз куҷо бигиранд аку саводи молиявӣ бисёр оддӣ аст агар хароҷоти чӣ хеле ки ман гуфтам хароҷоте ки шумо кардед бо даромади иловагӣ ба оила баргашта бошад ё ки ба дасти худи шахс он вақт хай маъно дорад албатта ҳаст масалан қиморам ҳаст шумо метавонед маблаға гузориду баъд ягон фоида гиред агар если повезет лекин ман аку умуман гуфта истодиам ки ҳаст мардҳое ки оила аку бисёртар дар бораи ҳамин чиз сарфакор ҳастанд ва онҳо ҳаракат мекунанд аз худи ҳамн муҳоҷират пула идора кунанд инам як роҳи хуб аст чунки ҳаст бисёриҳо бошад пура ҳамон пула мефирсонанд занба дигар намепурсанд ки ба куҷо вай пул рафт ба куҷо хароҷот шуд ҳатман ҳар як оила ҳар як шахс худи шахс бояд хароҷотҳои худаша назорат кунад рӯз аз рӯз ҳафта ба ҳафта моҳ аз моҳ фақат дар натиҷаи анам хеле дидани аз пеши назар гузарондани хароҷотҳо мо мебинем ки кадом хароҷота масалан мо метавонем умуман ихтисор кунем а вақте ки мо номгӯи хароҷотҳо намедонем масалан ягон зан гуфта наметавонад ки куҷо вай пул рафт ҳамаш рафт барои чизҳои даркорӣ лекин ақалла ба қайд гирифтан ё ки ман ҳамин дар як тренинги ва бачаҳои синфҳои 10 ба тренинг гузарондагӣ будам баъд савол додам бачаҳо бигӯям хел падару модаратон шумо мактаба як сол ба чанд пул метиҳанд баъд ҷим гуфтам шумо ҳисоб кара метавонед пул наметиҳанд не метиҳанд ҳар рӯз метиҳанд чанд сум ҳар хел аз 10 то 20 сум ваям як ноҳияи дурдаст ман гуфтам хай ҳисоб кунед чанд сум як сол ба пул
хай ҳисоб кардам қариб 4000 сомон буд. Ҳама ҳайрон шуд. Ман гуфтам чӣ хел хароҷот мекунем, падару модаратон мепурсанд ки ҷо не ҳам ту метавонӣ чӣ намегӯям. Баъд гуфтам ягонтатон кор карагӣ ягон ҷо ба. Баъд як бача гуфт ки падарам дукон дорад, баъди мактаб мерам 3 соат кор мекунам, баъд мебиям. Гуфтам чӣ хел кор мекунӣ, маблағ пул метиҳад падарат? Не гуфт ман савдо мекунам, баъд пуля падарам ба меспорам, баъд аз нӯги даромадаш падарам ба ман якш метиҳад. Ман гуфтам чӯ қайд мекунӣ фурӯхтагӣ? Албатта гуфт. Ман гуфтам менависӣ чанд пул? Ҳа. Ман гуфтам барои чӣ? Баъд хеле ханди гуфт ки чӣ хел маълима. Ман гуфтам агар нанависӣ чӣ мешавад? Гуфт ки банкрот мешем. Ман гуфтам хорошо. Оила ба кани даст бадроед ки ягон кас оила ҳастми оилатон ба ҳамин хароҷототон қайд мекунед. Ҷим худатон қайд мекунед? Гуфт ки намедонам. Шояд гуфтам падарат идора кунад пули ва хоная. Лекин бинед аз ин меборад ки аксарият оилаҳои мо ҳама банкрот. Агар шумо хароҷотои назорат набаред, ҳама вақт шумо банкрот. Яъне агар дукон бошад, агар вай бояд ҳатман назорат кунад, чунки фоида намегирад, баракаташ нест вай дукона, вай ҳама пули ёфтагиш як моҳба ду моҳба ҳамаша хароҷот мекунад. Дидед? Барои чӣ оила? Оила ин як хоҷагӣ, ин як давлати майда, аммо дар сатҳи оила ҳам хеле идоракунӣ бояд бошад. Ягон ташкилоти корхона тасаввур кунед, агар вай муҳосиб набошад. Представить можете такое? Нет. А оила ба мумкин. Ягон кас назорат нест, ва чӣ мегӯяд, коррупсия нест, чӣ нест, он кас назорат намекунад. Давлат умуман дахолат намекунад оилаи пулаш ба. Оила худаш, яъне агар оила имрӯз саводи бисёр оддии моилавӣ надошта бошад, ин айби худи оила аст. Мана бинед, ҳамин омӯзишҳоям ақаллан ягон фоидаш будагист, ақаллан ягон нафар рафта гӯш кунад агар. Албатта бояд, лекин вот оила худаш худи ҳавасманд нест. Ва ё фақат ҳавасманд ҳамин будагӣ пула хароҷот кардан. Ҳамин масалан даромада гирифт, маблағи интиқоли маблаға гирифт. Барои чӣ? Вай фикр мекунад ки ҳамин ҳар моҳ шавҳарам пули фурсонда истодааст ку. Ман бояд ҳамина то ин моҳа ҳамаша хароҷот кунам. Барои чӣ? Тақсим кун, ду тақсим кун. Чунки ғайр аз имрӯз бо пагоҳ ҳаст, фарзандо калон шуда истодааст, бо ягон нияти оилавӣ дорен. Любой даромада ҳамин 10 сомам гирифтен, 5 сомаша гиро монем барои оянда. Сразу 5 сомаша хароҷот кунем. Бидонед муаллим азиз, ба мо фикр мекунем ки ҳамин андешаҳои нафарои сеюм таъсир мерасонад. баъзеҳо ҳастанд ки мегӯянд дар шароити имрӯз пул ҷамъ карда намешавад, наметавонем пул, ва ҳамин чиза ҳама қабул мекунанд. Худаш таҷриба намекунанд, қабул мекунанд. Мегӯянд хай фалонӣ гуфт ки намешавад пул ҷамъ карда, ва ба ҳамин чиз тан медиҳад ва тамом. ин як масъала. Ва масъалаи дигар ҳамин аст ки мо мехоҳем назари шуморо дар мавриди истифодаи пулҳое ки дар корту дар суратҳисобҳо аст. Бубинед ба интиқоли маблағҳо ба корт меояд ва зан аммо фавран мегирад, маблаға нақдӣ мекунад. Яъне мо одат кардем ки ҳамин дастмон кисаҳомонда бояд ҳатман маблағҳои нақдӣ бошад. То кадом андоза ҳамин дар қавли анъана метавонад ки боиси хароҷоти зиёд шавад? Анамин давоми анамин таърихи ҳоли гуфтагӣ. Яъне ҳамин маблағ ҳоли суратҳисоб ба нафти ҳоли бонк боли ва банкомат ба надаромада, аллакай унчи ба навбат ё ки масалан пули вая мегиранд, нафақая. Шаб рӯз места мегиранд ки ҳамон замон рафта хароҷот кунанд. Ва ба дар натиҷа умуман агар ваи ҷаҳоние гирем, агар дар бораи масалан интиқоли маблағ, умуман истифодаи любой маблағ ва идора кардани маблағ, саводнокии молиявӣ гап занем, агар ҳамин маблағи ҷаҳония кадом китобо ба китобои вай ба нависта ки агар ҳамаша ҷамъ кара боигарии ҷаҳона байни ҳама мардуми қурраи замин баробар тақсим каратем, агар баъди 1 сол ҳамин маблағҳои будагӣ бо ба ҳамин дасти 1% одамои бойтарини ҷаҳон мебиёнд. Барои чӣ? Чунки анами одамои бойтарини ҷаҳон дар сатҳи қурраи замин ҳамон пула идора кара метавонанд, яъне хароҷотҳоя мақсаднок мекунанд, идора мекунанд. ҳамон ба соҳибкорое ки ҳаст ва пул доранд, аксарият мардум масалан ва фикронияшон тамоман дигар, лекин мехоҳанд ҳамчун одами бой. Одами боя
фикроняш тамоман дигар. Мисол гирем, вай аз якум даромадаш ҳеҷ вақт мошин намехарад, ҳеҷ вақт барои занаш тиловарӣ намехарад ё ки хона намехарад. Вай якум даромадаша аввал обороткара чхел вай зан мошин мехарад аввал, баъд вай мошиноя арендаба дода а ҳисобаш ошхона мекушояд, баъд шояд амон маблағи ошхоная ҷамъ карад барои худаш ягон чи харад. Дидед, аз сеюм сатҳи даромад одамои бойтарин барои худашон мошини супер мегиранд, телефони айфоно мегиранд, баъд дамгирӣ ягон ҷои вай мерад. Мо бошад ҳоли пула аксарияташ а қарз на бонко қарз гирифта вай мекунем, бояд гарнодати, а то уже пулдор шуди, тамоман бояд ҳама ба нишонти. Яъне мо яъне як ваё мо ҳасте чӣ мегӯяд артистичность натур, мо бояд ҳама ба нишонтем ки мо бой ҳастем. Шахсоне ки бой ҳастанд дар ҳақиқат онҳо анами нишонавӣ фақат бой, лекин аслан бой не. молими азиз, бисёр мисолҳои аҷоиб овардан ва умедворам ки шуморо ба фикр кардан водор мекунанд. Хуб, ва биёед чанд тавсияро аз шумо бишнавем барои онҳое ки масалан дар муҳоҷиратанд ё барои онҳое ки дар ин ҷо ҳам ҳастанд вале фақат як манбаи даромад доранд. чӣ хел мешавад ки ин пулҳоро оқилона истифода бурд? чӣ хел мешавад ки пул ҷамъ кард ва тавсияҳои шумо чӣ аст? агар ман саволи шумо дуруст фаҳмидагӣ бошам, сухан дар бораи оилаҳои камбизоат мерад. бале, оилаҳое ки масалан кадоме аз онҳо дар Русия аст, барои мисол пул мефиристад, ё агар ин ҷо ҳам ҳастанд оилаҳое ки масалан як манбаи даромад доранд, фақат манбаи як даромад лекин калон бошад чӣ? ман фикр намекунам ки дар деҳот акнун маблағҳои хеле зиёд бошад. биёед барои онҳое суҳбат мекунем ки масалан зиндагии миёна доранд, барои мисол миёна вай дигар гап. Миёна бошад, анамин чизҳое ки мо дар боло гуфтем ҳамаш ба онҳо тааллуқ дорад ва тавсияи асосие ки ман масалан дода метонистам аз таҷрибаи худ, аз таҷрибаи масалан дигар одамон, ҳаст одамоне ки табиатан аллакай ин чизҳое медонанд ва идора карда метавонанд маблағҳои оилавия. Аввалин аҳамията ба хароҷотҳо медиҳем. ҳатман бояд номгӯи хароҷотҳо бошад. ҳар рӯза хароҷотҳоя бояд қайд кунем. Як ҳамин ҳафта ба охир расид, моҳ ба охир расид, ҳатман ҳама хароҷотҳоя гурӯҳ ба гурӯҳ кара таҳлил кардан. ҳама хароҷотҳоя ҳамин номгӯи барои чӣ пурра дар кор. вақте ки мо пурра номгӯя мекунем, баъд дар пеши назарҳо мебинем ки ҳамин кадом хароҷот масалан барои фоидаи манфиати оила ягон ваяш нест, роли бозӣ намекунад, лекин хароҷот карда шуд. бисёр пули маблағи калона талаб кард. масалан ҳаракат кардан дар кор ки оянда ба дигар ин хароҷот нашавад. ё ки ҳаст хароҷотҳое ки аз ҳад зиёд, аз меъёр зиёд вай кардагӣ хароҷот кардагӣ. масалан ҳозир тӯйҳо ба мебиёӣ, як давро буд ки ҳамин сари миз ба нав меҳмоно мешитанд, баъди ним соат аллакай миз холӣ буд, ҳама чиза мехӯрд. ҳозир мебиёӣ ягон кас ҳечи намехӯрад, стол бо ягон ҷои холӣ нест, ҳамин қадар вай кардагӣ, тамом заказ кардагӣ. гуфти худатон оилаҳои сатҳи миёна, ин дар бораи боён гап намезанем. пурра баъд ҳамин ҳама чиз мемонад рӯи мизба. ҳамин пула чи ман мегӯям аку пула бурда вай ба партофтем мусоркада. фаҳмидед? яъне таҳлили хароҷотҳои тӯй, хароҷотҳои ҳамин ҳамашам таҳлил кардан дар кор. анамин масалан ҳатмӣ ҳамин хароҷот бе ин ҳаёт пеш намерад. ё масалан ё ҳама агар ҳамин хароҷота накунем, агар тамом жизнь остановится. анами хеле интихоб мекунем. я хеле мегӯям как определить дар кор. конечно гуфтам не смертельно, всё значит надо вычеркивать. ҳамин хел карда шумо маблаға барои пасандоз пайдо мекунед. ҳатман пасандоз кардан дар кор. ақалла аз копилкаи оддӣ ҳамин тангаҳо омад масалан аз мағоза кӯдако ба наметин рав мада халал нарасам ма дугонам кати кавсам давр ягон чи хар худада ҳамин чупа-чуп сам ба қайд гирем. ба фикрам асама зиёд пула кӯдако бечора ҳамин пеш мода якум ошнада мағоза ҳаст, хони мо наздик ҳавлӣ. ҳамин чӣ қадар ҳамин чанд бор кӯча буром, агар камаш 5-10 кӯдак мағоза мерад, дасташ ба пул яризги кӯдако ҳамин модарошон медавонанд ки анди мо ба халал нарасонад, телефон гап занем ё ки ягон дугона кати ҳамин пула метиҳанд. яъне аз хурдии кӯдак одат мекунад ки гапи не мумкин ҳаст, ин мумкин аст нест. ҳамин чиз бояд аз хурдии аз кӯдак. ҳамин тавсияи дуюм.
сеюм вот пасандозе ки баъде ки кардед уже дидед ки натиҷа ҳаст, ҳамин пасандозам пулам ҳамчун дарахт деҳқон чӣ хел боға пайдо мекунад, яъне боигари ҳам хел пайдо мешавад, яъне аз як ниҳолча сар мекунӣ, аз ҳамин 2 тин 10 тин 1 сомон 5 сомон сар кун, ҳамин ҳамту ки диди вай донака партофти камтар сар зид, бо вая ғизо метаҳӣ, чӣ хеле ғизо тоже пул. Все просто потихоньку кормиш. Баъд дарахт калон мешавад. Баъде ки калон шуд, донакоша ҷамъ мекунӣ. Албатта агар ҳамона ҷамъ карӣ, яхело ҳам ту ҷамъ каран, меран хароҷот. Значит, на вай бечора ҳосили ба даромад ки вай аҳракара мепартоем. Пули ҷамъ карагӣ. Значит, мақсад нест. Мақсад нест. Значит, оила мақсад надорад. Мақсади оянда ва ё ҳамирӯз кати фақат зидагон мекунам. Ҳамирӯз хӯрему, грубо говоря, мурем. Раньше было такая пословица. Вот, ҳамин хел набояд бошад. Анамин чиз ҳатман. Анамин копилка сар мекунед, баъд ҳамин хел дарахт. Аввал як дарахтча калон мешавад, баъд 3-4 та, баъд 5 та. Любой деҳқон баъде ки маслан ҳосилаша гирифт, ва чӣ кор мекунад? Ҳамаша мехӯрад? Не. Аввал захира мекунад, ба соли дигар ҳамин хел тухмӣ мемонад. Бале. Бо маблағ мемонад як қисми барои чивота, барои зимистона культиватсию, кимчи дору харидан дар кор ва чиз, ҳама чизои дар кори. Баъди вай як қисмаша масалан мефурӯшад, чунки пул дар кор. Сони уже барои оилааш тақсим мекунад. Мо бошад ҳамин пулам ҳосили оила ку, ҳосили меҳнати фарзандои анамон Россия коркарагӣ. Ҳамон ҳосила гирифтӣ. Нахоҳ ҳамона бояд пурра як рӯзба бо як нақли бисёр зани шухи вай Зумрад диққатиш шинос шудем, вай гуфт ки ҳамин хел шавҳар кардам, ҳамин хел хони шавҳарам омадам ва қусур бачаҳом Россия кор мекунад. Дигар мегӯяд як рӯз пула бачааш фирсондааст, саҳар мехезам ки бинам аллакай деги калон мондагӣ, баъд вай писараш кун вақту пули $200 пули калон буд, $200 фирсондааст гуфт, бинам мегӯяд аллакай ҳамон $200 дар ни дег ба. Шӯрбое пухтан, ҳамсоё ҳама ҷамъ шуд, хӯрдан тамом, бачаам бо пул фирсон. фаҳмидед? Баъд ман гуфтам ки ин сафар гуфтам ки ҳамин хел шавҳарамба гуфтам ки хай шумо ҳамин хел шуду, ақалла нимаша ман ба алоҳида фирсонед пула. Баъд ҷамъ кардан сакал. Баъди вай 4 хусур бачааш пулои худашона заношон ба намефирсондагӣ, баъд ба ҳамин зан фирсонда гуфта ки ақалла то омадани мора ҳамин пулора ҷамъ кунен янга. фаҳмидед? анам хеле тавсия. Беҳтарин. Медонед, баъзан вақт ин гуна ҳолат аст, ин шахс баъзеҳо пул ҷамъ мекунанд. лекин як моҳ ду моҳ пас вақте ки бо кадом як мушкил пайдо мешавад ё кисашон бепул мемонад, ҳамон пулро бо гирифта сарф мекунанд. дар ин ҳолат бояд чӣ кор кард? Бисёр вай сухани нағз гуфтед. ғайр аз ин даврои пеш ҳам хел буд ки одамо оли вазифаи зан дар он буд ки ҳамту ки ҳамин шавҳар кард, хуштоманаш фарёд мекард арӯсаё, баъд сандуқаша кушода нишон медод, мегӯяд ки келин ман агар пагама мурам, ман агар мусафед мурад, ман ин чизои пиштон ина тақсим мекунтон, яъне мурдашоно фикр мекарен. Маблаға чӣ мегӯяд? Мабодо. Барои рӯзи мабодо. Барои рӯзи мабодо. аз қадиму лаём ҳамин чиз тоҷикоба буд, лекин аз байн ҳозир рафтагӣ анамин маданият. ҳозирам ҳам хел бояд ҳатман пули мабодо дошта бошанд. Якташ барои инаку бо як мавзӯи алоҳида мешавад. Барои ба нафақа буромадан ҳатман бояд маблағи нафақая, ҳамту ки аз якум рӯз кора сар каранд ҷавоно, бояд уже ба нафақаи оянда маблағ гузорӣ кунанд, ба нафақаи худашон. дуюм анам хел мабодои ҳаррӯза. яки ногаҳон як чи шавадага, баъд маҷбур мешавем вай дарахта ба зур парвариш карагӣ арракара меваҳоша хӯрем. беҳтарин. хуб, ман фикр мекунам ки ин лоиҳаи барномаи аввали мо дар доираи ин лоиҳа аст ва бояд гуфт ки лоиҳаи Remit Prime аз ҷониби Иттиҳоди Аврупо сарпарастӣ мешавад ва умедворам ки мо ин силсилаи барномаҳоро пешниҳод мекунем ва ин мавзӯъ бозам кушодатар, васеътар барои мардум пешниҳод мешавад ва умедворем ки шумо на як бору дубор меҳмони мо мешавед, зеро ки суҳбати бисёр хуб дорем ва умедворам ки бисёр чиза модарои азиз, хоҳарои азиз аз суҳбати шумо гирифтанд ва ёдрас мешавем ки мо ҳам навор ва ҳам аудио подкасти инро дар рӯзҳои наздик дар саҳифаҳои иҷтимоӣ хоҳем гузошт ва шумо бинандаои азиз, шунавандаои азиз албатта онро хоҳед шунид, хоҳед дид. ман ба муаллима Сафро Исаева, коршинос оид ба масоили саводнокии молиявӣ изҳори сипос мекунам. ташаккур барои шумо, ташаккур барои онҳое ки барои ине ки амалӣ шудани ин лоиҳа мусоидат мекунанд. хуб, Собҳон Ҷалилов будам. то суҳбати дигар, комёб, муваффақ ва тансиҳат бошед.